салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ҳангур ва боғ. имрӯз шашумиюни соли 2024 мебошад. ба шумо нишон медиҳам дарахти анорро бо гулҳояш. бовар кунед, ҳамин дарахти анор гул накарда бошад, агар як 10 000 дона гул кард, 5-6 мартиба руфта партуфти мана рехта истудааст. мана имрӯз шашум июни аст, яки датора шоли ягонта анори бутун анори бастагӣ намебинам, ҳамаш рехта истудааст. имсол чӣ соли омад ки ҳама рехта истудааст, ягонта дар танаш касал нест, шакарак нест, ҳеч несту, ҳамаш рехта истудааст. ягонта анор намечаспад, ҳамаш мерезад. сабабаш чӣ бошад намедонам. ҳайкани бо як ҳафта дига истем мебинем ягонта мебаста бошад ҳамин ё не. ягон 100 та гули дигар зиёдтар мондаги 200 та гул, як 20 дона бандада ҳамин худо бо шукр мекунем, лекин намебандад, ҳамаш рехта истудааст. бинед, ҳамаш мерезад, ҳамаш рехта истудааст. ин хел имсол соли анор наомад дар хонаи ман, ҳарчанд ки соли гузашта хунук ҳам зада буд, ба як 20 та баста буд. имсол умуман надорад, намебандад, пури гул аст, гулош анор нашуда истудааст. сабабашро ман намедонам, неки рости гап. дар паноҳи худо бошед.